салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако навори имрӯз аст анами намуд либосакои детский фурӯшӣ. фақат суроға метим духтаро заказ намегирам. суроға 10 дарвоза 4 магазин аз тарафи тилобозор, магазинои шишагӣ. рӯбарӯшон либосои занона мебошад. духтаракони тройка омадагиан 300 сомонӣ. инорам навор доштем 300 350 сеночон ҳар хел. ина бобори новинка омаде платишкои 150 180 сомон нархошон ҳар хел. номери савдогара мемонам. касе конкретно харидоре марҳамат нависен. нифаточаҳо духтаро нархошон 300 сомонӣ. нархи донаша иноро оптон гирем бо арзон мекунанд. сета ранг дорад, размеро ҳастай. ай 3-4 сол саркардагӣ то 5-6 солара размер дорам. надовикачаҳои туркия ҳаста 150 сомонӣ. баъд неёра духтаро распродажа кардагиан 60 сомонӣ формачаҳо. неки формои туркия простои нестан ягонташон. метонем барои тобистон мақса кашида харидорӣ намоед. баъд духтарако бо куртка омадаги ҳозир. курткорам нархошон духтаро ҳар хелай. ай 150 сомон сар мешавад то 200-300 сомония куртка дорем духтаро. бо баъзе боро кушодагӣ нест. кушоем бо наворои нав мекунем. ана духтаро боз тройкаҳо ҳастай. 300 сомони туркӣ нахали начостори ғафзак. хушрияк размеро ҳастай. дар расветка дора сери не розбича. баъди курткоям қаматирашон хушро духтаро мешви ягон чи намешад пахташон кулло намешад. 200 сомонӣ. ниёрам нарх чанда расветка дора духтари бачагӣ ҳастай. савдогар рақамошона ки мемонам дар экран ба амно гап занед бо нархнавора пурра када шумода мефаҳмонанд. на духтарако недои кора бинед чихе хушро 250 сомонӣ. нархи донаша оптон гирем бо арзон мекунанд. бозам доикача мана тройкачаҳо ҳастай бо суроға як бори дигар такрор мекунам. 10 дарвоза 4 магазин аз тарафи тилобозор. магазини рӯхшона мепурсен нишон метиҳан. ба духтарако намуд либосои навараждиёнӣ барои рӯдон баровардан ҳам духтарӣ дорем ҳам писарӣ. качествошонда гап нест. небат бомбер мегум бодикакои аҷиб хушрӯ 100 сомон 90 сомон ҳар хелай нархошон ҳастай бо мана аҷоибот хушрӯ. ба курткачако барои духтарако тройка бурку ҳастай. бани бомберо 430 сомон 450 сомон ё туркия. плашовка барои духтарако бо nebo барои бачаако ҳастай. чангу садора умуман намегзаронад. холас качествашон бомба.